Ay şikasti anaku. Ku. Şikast. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Idi Said muborak. Said fitr muborak shab bardojono. Xudoy xudovand kani hamma mora pesh amal va pesh farzand padar modar sog' salomat va vatan va kisay pir vatan sihat bibara. Ina dam райони Сербхо, дар шаҳри Сербхо дар масҷид намоз хонде дар автодром дар масҷид ҷо намешида. Ина худои худо панотон ба худо бародарҷоно, бо як бор дигар иди Саиди фитр муборак шавад. Ана тамошо кунем чӣ хел шогирдо права мегирам, бо чӣ хел иргардак рафтем сари Тоҷикистонда мо дар Россия лайн паспорт фурӯш накардем рафте. салому алейкум ака, зоир сози хубед, саломатиё соза ака. Ин ака ва дастгириҳои худат шукр соҳиби праваам шидем, ба ҳамин советҳои худат ака тракторам ёд гирифтем. Ина шукр соҳиби корам шидем. Ин ҳамин ҷамии рӯз ҳамин трактора гирифтем ай Москва, ай Кремл хестим омадам ака тарафи Веденха. Ина хай омадам, ин ҳаминҷа шиштам, соати кори 6:50 гуфт. Хай таваккал ба Аллоҳ кор кардем ака. Ҳамин группи худат ака шукр чанд ҷо ҷои кор ёфтам, рафтам, хай кор кардам. Созай нормалай ака. салому алейкум я бурга бародаро, ина мардам хирсанд. Ина чизе гуфтани биги ака зоира. Ина хирсанди мардам ина ака бинина. Рахмат ина тани ҳамаи мардам. Ина мардум аби. Албатта ин мардум аби. Ина. Оли айздунам ки полигон буромадеса. Ина. Биза. Хумжанг аби. Биза сахта бача биза. Ay şikasti anaku. Keşkasa. Борзакон биза. Ne. İdda sağxoz vaxt. Oy şikast. Şikast. Şikast.